ҳамада салом алайкум дӯсто, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Номад Палангая Муҳаммад Шарипов. Имрӯз душанбе, чӣ хеле ки аллакай медонен, видео аз рубрикаи криминални расследованияҳо. мо як мавзӯъеро имрӯз дар бораш гап мезанем ки ҳам мувофиқи талаботи худи шумое ки вақтҳои охир хеле ҳам зиёд дар ин бора дархост мекунен ва интернет ҳам пур аз чунин сарусадоҳо шудагиай ва ҳамчунин ин кор дар ин рубрика дохил мешавад. Ба як видео мо талаботи ду гурӯҳи хоҳишмандора иҷро мекунем. Якеш рубрикаи криминалӣ, а дуюмаш боша дар бораи PDD. SM Шарипов ами коро чӣ дарку? Агар ки дар шумо фитобочка, ҳиҷома ва массаж лозим боша, шумо метавонед ки ин кора дар ширкати шифофармо бо истифода бурдани промокоди SM Шарипов бепул бикунед. Мерай пиштакота мемола, поҳота мемола. Ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. Бародаро, ира медонед чия? Я почки ай фирмаи арабис миёд меган. Ин метавонад санг намаки гурдуҳои шуморо брезуна ва ҳамчунин воспалениша бигира. Бародаро ки приступ мехабанд гурдуҳошо метавонад ки табобатш кунад. Марҳамат бародаро. Занг бизанен, бизалайк. Лайк мондан ҳатман фаромӯш накунед дӯсто ва барномаро оғоз мекунем. Дар бораи PDD сарусадо имрӯз дар интернет хеле ҳам пура, чӣ хеле ки худи шумо медонен ва бисёр одамо дархост мекунанд дар ин бора видео карданда, шахсое ки ҳатто ира намешносанд, шахсое ки ҳатто дар ҷаҳони реп нестанд. Репи ғамзада намехона. лекин аз чӣ хотир мехоҳам фаҳманд? Аз хотири оне ки сарусадо дар ин бора хеле ҳам зиёд аст. Куҷои интернета ки назар накунӣ, аз пешат як бор як рекомендатсия дар бораи ин мебарояд. Хеле ҳам мавзӯи калоне ҳастае ки чандин видео дар ин бора кунем ҳам мешавад. Ояндааш чӣ гуна мекунем ё ин ки намекунем, иш аз оне вобаста мекунад ки ин видеоро чӣ хел шумо қабул мекунен ва дар ин видео ман ҷавоби умумиша мегумтон, то ки бисёр одамое ки аз ҳар ҷо и қайқа информатсия гирифтагиян дар умум сарфаҳм рафтагӣ нестанд ки чӣ гапанд ва мехоҳанд ҷавоб ёбанд дар ҳамин саволи худшон. Дар умум мушкилиро мегум ва ҳолате ки сари ёдам омадагия ки ай чӣ чӣ кор кардае барои чӣ гапай гувопшим. чӣ гапай чӣ рӯза чӣ бавая шахсое ки вақти худшона дар тамошои варзиш мегузаронанд, ҳамчун шумо метавонед ки вақти худтона ба фоида бигзаронед. Аз бисёр хабару воқеаҳои нав ки дар канал ё ин ки бо ман рух метавад ки вобше умум якумин шида дар телеграм канал мебарем. Барои хотир дар телеграм ҳамон вақт бошен. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. Фикри дароз накунед, рош ҳаст. Пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. Ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. Аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. Гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонун қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. Шумо метавонед ки айни замон забранӣ вад кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. Ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. ин ҳодиса оғоз шудагия бардор аз моҳи ноябри соли 2023, гарчанде ки шумо нав дарак наёфта бошен. ҳодисае рух метавад ки ҷаҳони шоу-бизнеса ба ҳайрат меорад. Певица Кэси Вентура даъво шикоят мекунад аз болои репери муваффақ, бизнесмен, мултимиллионер PDD. аз ҳамон рӯз оғоз карда даъво шикоят болои PDD манъ намешавад. моҳои охир ғавғо хеле ҳам зиёд мешавад. дастгир кардани PDD, даъво шикоятҳои нав нисбат ба ӯ ва моддаҳое ки ӯра гунаҳгор мекунанд. хоб оғоз мекунем мо аз худи PDD ки ӯ кияй. баъзе бародаро хатогӣ мекунанд дар гуфтаҳои блогер, то ки баъдан дар комментария бинависанд ки ягон нома нодуруст гуфтӣ ё ин ки ягон чиза нодуруст талаффуз кардӣ. ҳамин тариқ метавонанд бигӯянд дар бораи PDD. лекин ин хатогӣ нест бародаро, чунки баъзе одамо ҳамчун PDD-ра мешиносанд, баъзе одамо ҳамчун Puff Daddy ва ё ин ки Шон MC не Шон Комс. бале, ҳар як одаме ки чӣ гунае ки ира мешиноса ҳаматон дуруст мегин. ҳамаи ҳамин номҳо ба ҳамин шахс тааллуқ дорад. ягон кас шумо хато накардагиин. карьераи худро оғоз мекунад аз солҳои 90 бо кор кардан дар Uptown Records. як чанд сол аз байн мегзара, ӯра аз кор меронанд. баъдан лейбли худша таъсис мета Bad Boy Records соли 1993. якум шаҳрномаи муваффақи ӯ дар он вақт бо B.I.G мешавад. не бигустатр не B.I.G. в общем иам B.I.G, короче и B.I.G не и B.I.G. албатта ки кор сабаби машҳурии хеле ҳам калон ва
маблағи зиёд мешавад ва ҳамчунин ширкати продюсерии хича таъсис мета ки ҳамкорӣ мекард бо истораҳо калибра Asher, TLC, Мария Кери ва Арита Франклин. бо нигоҳ накарда ки ҳамчун продюсер ӯ хеле муваффақ буд ба хулоса меояд ки таҷруба кна хондана فهمی کارو چی در کن میرای پشتکو تمیمولا پاهو تمیمولا زنگ بزنین بزلک ва аввалин кори ӯ дар чарти 128 ҳафта меиста. а якум албомаш бошад дар давоми як ҳафта 561 000 нусха мешавад. ҳамин тариқ диди на танҳо хонанда ё ин ки на танҳо продюсер балки ҳамаш дар як вақт мешавад ки ҳам машҳурият дошт ҳам алоқаи хеле ҳам сахт бо одамои лозима аз химонда мегӯянд ку одамои баланд одамои паси экран қати бе реклама ягон ҷо рафта намешавад. ҳамчунин ҳамкорӣ мекунад бо ширкати Сирок, яъне ки ӯ пешкаш мекард продукти ӯро ба мардум ба ивази 50% даромадшон. ана реклама нестем хеле ягон тамо реклама кунем. яъне ки P-Diddy машҳурай, бояй, муваффақай ва ҳамчунин якчанд дастовардҳо дорад. дар байни чунин дастовардҳои ӯ рекорди Гиннесай, ҳамчунин продюсери муваффақ дар соли 1997, 3 ҷоизаи Грэмми ва маъруфай дар байни мардум ҳамчун шахсе ки роҳи муваффақията кушодагиай барои чунин шахсҳо ба мисли Biggie, Raya Blake ва Asher. ва ҳамин гуна оҳиста оҳиста мо мегзарем ба тарафи рӯи сиёҳиш, яъне ки корҳои сиёҳиш. ва ин танҳо навсаршидагӣ нестай. ва якуминаш оғоз мешавад соли 1999. менеҷери репер Nas ӯра дар суд метиҳад ба гуноҳи ҳуҷум. кор берун аз суд ҳал карда мешавад бо маблағи $500,000. соли 2003 бренди номии ӯра Шон Ҷона гунаҳгор мекунанд барои қонуни гандураса поймол кардан, яъне ки дар ин ҷо қарор дошт фабрикаҳои ӯ ва ӯ мегӯянд ки коргарро маҷбур мекардан ба суми хеле ҳам кам кори зиёд кунанд. даҳшатнокиш оне ҳастад ки дар фабрика ҳоҷатхонаҳоро мебастанд дар вақти кор. ман намедонам баъд дар куҷо бояд пешов кунанд. چی گفت چی روزه چی ҳамин гуна соли 2007 боша бо P-Diddy ба суд меафта ба гуноҳи латукуб кардани Жарара Рехт Шаф Нара. хеле номи қин дорад забонам дар ман. ӯро латукуб мекунад дар маркази дилхушӣ. албатта ин ҳоло тамом нест. дӯстдухтари пешинаи Диди Кэси Вентура ки дар бораи и пурра ҳоло дар давоми видео гап мезанем, лекин мега ки ӯ мошини репер Кид Кадира кафондагие ва ба ғайр аз ҳамаи ин то ҳоло мо гап задем, лекин дар бораи ягон қатл набуд. акнун дар бораи қатл. дар давоми як чанд сол P-Diddyро гунаҳгор мекунанд барои қатли Тупак ва Biggie. албатта ки чунин одамо агар ягон каса ба қатл расониданӣ бошанд ба дасти хичон намекунанд. ҳамин хеле яке аз гумонбаро дар марги Тупак мега ки заказ кардагиай ҳам марги Тупак Шакура ҳам Шуга Найта ва ҳамчунин дар интернет хеле ҳам панҷ шидагиай мисраҳо аз репи Eminem ки якеша мисол меорем. гуфта мешавад ки он рӯзе ки ту хид мебарорӣ, Диди иқрор мешавад ки қатли Тупака заказ кардагиай. касе ки ягон каса бикша ӯ бояд ягон мақсад дошта бошад ё ин ки ягон фоида дошта бошад аз ин кораш. лекин P-Diddy худаш мега ки марги Biggie дар карьераи ӯ барои пешрафташ кӯмак расондагиай. аз соли 2017 боша ошпази шахсии ӯ аз болои ӯ шикоят мекунад барои ҳаракатҳои ҷинсӣ, ҳаракатҳои маҷбурии ҷинсӣ ва ин корам ҳал мекунанд берун аз суд. ба чӣ? албатта ба пул. яъне ки то айни замон дар бораи P-Diddy шумо ҳам қадара фаҳмидем ки одами хеле ҳам муваффақай, машҳурай, пул дорай, ҳамчунин рӯи дигар дора ки хеле ҳам бадай. ва муҳимиш оне ҳастае ки то имрӯза чӣ мушкилиҳое ки сари ӯ меомад, ё ин ки дар кадом корҳое ки даст медошт, ӯра берун аз суд метавонист ки ҳал кунад. лекин коре ки имрӯз аллакай шуда ӯра гунаҳгор кардаистанд, аз пешинаҳо фарқ дорад. хеле ҳам бадтару даҳшатноктарай. GPT салом алейкум. Wa alaikum salam. How are you doing today? GPT тоҷикӣ гап замегум. чо кадӣ? Mafahmidam. خوبه. Bo kadom mavzu suhbat mikunем imrӯz? суҳбат кардесем дар бораи блогеро SM Шарипов кияй? мешиносиш? Тото ман медонам SM Sharipov як блогери фаъол дар YouTube аст ки ба мухлисонаш контенти толиб пешкаш мекунад. оё ту дар назар дору дар бораи кори ё муваффақиятҳои суҳбат кунем?
ман ҳоло навор гирифтестам, ман худи SM Шариповам ва ту дар барнома қарор дорӣ. Барномаи мо дар бораи PDD. Ту метавонӣ як салом алейкум кунӣ бо тамошобино ва ма давом метем барномама. Ва алайкум салом Шарипов. Шодам ки дар барномаат ҳастам. Имрӯз дар бораи мавзии ҷолиб суҳбат мекунем. PDD. Давом диет. Хоб, тамошобинора бугӯ ки дар видео лайк монанд ва мо давом метем. Алло шуди иман баъд аст. Хуб, тамошобинони гироми нагузоред ки лайк монданро фаромӯш кунед ва обуна шавед ба канали Шарипов. мо идома медиҳем барномаи ҷолибамонро. Хоб, давай хайта дам биги роҳат ки ё ки истироҳат ки ма видео мекунам, баъд тамошо мекунӣ, роҳат мекунӣ. хуб фаҳмидам, далам омода аст. ту видеоятҳоро мона сабт кун ва ман бо хурсанда тамошо мекунам. Амаи корит хуб мегузарад. Хоб, майлиш. моҳи ноябри соли 2023 Кейси Вентура шикоят мекунад аз болои PDD ки сабаби мушкилиҳои зиёд мешавад барои худи репер. Кейс мегӯяд ки дар охир баъди хомӯшии чанд солаҳо ба хулосаи омадагие ки гап зана, на танҳо ба хотири худаш, а балки ба хотири дигар занҳое ки зери чунин рафтори бад, яъне ки зулм қарор мегиранд. Кейси шинос мешавад бо Диди соли 2005. Дар вақт Кейси 19 сола буд ва Диди боша 36. Соли 2006 ӯ имзо мекунад шартнома бо лейбли Диди дар 10 албом. Яъне ки шӯхӣ нестай бародаро, 10 албом. Диди маҳз чунин шартномаро мехоҳад ба хотири оне ки куллан ӯ дар ихтиёрш боша ва робитаи ӯ давом меёбад то вақти қатъ шуданша, яъне ки 2018. Дар шикояти духтар гуфта мешавад ки Диди дарҳол баъди шиносоӣ ба ӯ маводи мухаддир метиҳад, то ки бештар таслим шавад ва фармонҳои ӯро иҷро кунад ва ҳамчунин бисёр вақто латукубуш мекард. Ҳамаи ин як тараф беста маводи мухаддир додан, латукуб кардан. Дар болои оне ки ӯ робитаи наздик доштан ҳамчун дӯстдухтару дӯстписар, бо ӯро маҷбур мекардае ки бо дигар мардҳо алоқаи ҷинсӣ кунад. мардҳое ки танфурӯшанд, яъне ки хеле ки занҳои танфурӯш ҳам хеле бо мардҳое ҳастанд ки несягон кас мара ба як айфон як лексус бигирад. چی گفت چی روزه چی بابایا چی ин кор чӣ дар коре, не ки ҳама хеле будааст. ва дар ин ҷа бисёр одамо ҳоло мегӯянд ки ин кор номумкин аст, лек гап дар оне ҳастае ки ӯ бо ҳамаира ба навор мегирифтае. албатта ки ҳамин тариқ Диди куллан ҳаёти ӯра идора мекард. Кейс мегӯяд ки чунин рафторҳо солҳо давом мекунанд ва ҳамчунин дар ин ҷа хотиррасон карда мешавад дар бораи ҳодисаи соли 2016 рух дода. вақте ки Диди Кейсира латукуб мекунад дар меҳмонхона. вақте ки духтар ба ҳуш меояд мехоҳад ки бигреза, Диди бо аз пушти ӯ пайгирӣ мекунад, ӯро дарёфт мекунад, бо латукубуш мекунад ва ҷолибиш оне ҳастае ки корҳои пешина ғайриимкон боша ва боварнакарданӣ боша, ин ҳодиса тавассути камераҳои назоратӣ ба навор гирифта шудагие ки шумо дар экран мебинед. савол дар ин ҷа ба миён меояд ки аз соли 2016 камераи назоратӣ ба навор гирифта шудагӣ буд, пас чӣ ба ин коро нав баромадаистанд? Барои он хотире ки Диди меҳмонхонаро $50,000 мета барои хомӯш истодан. ҳамин тариқ гуфта мешавад ки соли 2018 чӣ хеле ки медонед шумо, робитаи ӯ қатъ мешавад. Диди ба хонаи дӯстдухтараш Кейси меояд ва ӯра таҷовуз мекунад. ҳамчунин гуфта мешавад ки ӯ яке аз рафиқҳои Кейсира аз балкони 17-ум ошёнаи меҳмонхона кашол кардагиаст. ҳамчун дар ин шикоятҳо хотиррасон карда мешавад дар бораи кафондани мошини Кидакади соли 2012. савол: барои чӣ? барои он хотире ки ӯ репер бо Кейси суҳбат кардагия як муддати кӯтоҳ. ва яке аз сафедкунандаҳои Диди, Бен Браф, мегӯяд ки ҳамаи гуноҳҳое ки сари ӯ бор мекунанд дурӯғанд ва ягон хел асли воқеӣ надоранд. ҷаноби Комс ҳамаи ин корора рад мекунад. давоми 6 моҳи охир хонуми Вентура барои маблағ шида ӯра таҳдид мекунад ки дар бораш китоби ошкоркунанда менависад ва ин дархости ӯ рад карда мешавад ба хотири оне ки ин шантажае. вақте ки ӯ ба ҳадафаш намерасад дар ин корош, мехоҳад ки номи ӯра сиёҳ кунад бо шикоят аз болои ӯ. ҳамин тариқ мехоҳад ки ӯра пас зада номаша сиёҳ кунад ва маблағ ба даст биёрад. яъне ки ҳамаи гапҳоро сафедкунандаи PDD мегӯяд ки дар ҷавоб яке аз сафедкунандаҳои Кейси мегӯяд. ҷаноби Комс ба хонуми Вентура маблағи 8 рақама пешниҳод кард, то ки ӯро маҷбур бисозад ки хомӯш шавад ва ин шикоятҳоро накунад ба суд. бале бародаро ки хеле ҳам беақлона метова
рафтору гуфтори сафедкунандаҳои PDD вақте мегӯянд ки ин ҳамаш дурӯғ дар ҳоле ки видео ҳастай ва ҳамчунин факти оне ки худаш пешниҳод кардай ба Вентура то ки маблағаш тияу хаб кунанд. Агар ки ту гунahгор набошӣ чӣ ба маблағ пешниҳод мекунӣ ки хаб кунанд. Ва дар ҷа нуқтаи муҳимаш оне ҳастай ки сафедкунандаҳои PDD и гапа мегӯянд, яъне ки гунahгор набудани ӯра дар вақте ки видеозапис дастрас кардагӣ набуд дар бораи ладокӯб карданаш. Ҳамин тариқ факти онеро ки сафедкунандаҳои ӯ дурӯғ мегӯянд тасдиқ мешавад бо ин видеозапис баъдан. Хотирразон кардан дар кори кейси иск метия ба зидди PDD ба маблағи $30 миллион. Лекин дар рӯзи дигар баъди шикоят кардан ба мисли корҳои пешина ин корам берун аз суд ҳал карда мешавад ва ҳар ду тараф мегӯяд ки ба хулосае омадаанд ки сулҳ бандан кора байни худшон ҳал кунанд. Маълумоти пурра дар бораи оне ки ино байни худшон чӣ гуна ҳал кардан маълум нест ва ҳамчунин маълум нестае ки оё PDD ягон сум дод ба кейси чунки хомӯш шаванд ва даст бикашанд аз ин кор. ишам маълум нест. Ва дар бораи кейси боша ҳоло ҳам фаҳмо нестае ки барои чӣ хотир розӣ мешавад ки ин кора бе суд ҳал кунанд. Лекин муҳимаш оне ҳастае ки маҳз ҳамин кейси сабаб мешавад ки ин кор ин қадар пурсару садо мешавад ки сабаби шикоятҳои баъдӣ мешаванд. Дар ин шикояти навбатӣ гуфта мешавад ки соли 91 Диди як донишҷӯ духтари донишгоҳи Сиракута маводи мухаддир метия ва таҷовуз мекунад ва ҳама ин корҳои кардаги худша ба навор гирифта баъдан ба дигаро намоиш метия. Баъди шикояти сеюм мешавад. Дар инҷа бошад Диди бо ҳамроҳи Арон Холл гунahгор дониста мешаванд дар таҷовузи шахсе ки шикоят кардагиай ва дугонаи ӯ. Мувофиқи шикоятҳо гуфта мешавад ки баъди ҳуҷум кардан Диди ба хонаи духтар меояд, ӯро буғӣ мекунад то вақте ки ӯ аз ҳуш намеравад. Бале, баъди ин суханҳо ҳам сафедкунандаҳои Диди мебаранд мегӯянд ки ино ҳам дурӯғай. Баъди корҳое ки 30 сол пеш рух дода боша дар лаҳзаи охир баромада дар ин бора гап зананд. Маълум ай ки ҳамаи ба хотири оне ҳастае ки аз шахси муваффақу машҳур сум бигиранд. Ҳамин тариқ 6 декабр бо як шикояти дига мешавад. Дар ин шикоят гуфта мешавад ки соли 2003 духтари 17 сола зери таҷовузи гурӯҳӣ қарор мегирад аз ҷониби Диди, Харли Пьера ва шахси сеюме ки номша нагирифтанд. Ҷабрдида мегӯяд ки ӯро розӣ кунонданд то ки дар самолёти шахсӣ ба Нью-Йорк бишинад. маводи мухаддир доданд, баъдан таҷовуз карданд. Албатта ки дар ин шикоят ҳам далил ҳаст, яъне ки духтар суратеро пешниҳод мекунад ки гуфтаҳои ӯро тасдиқ мекунанд. Баъди ин шикоятҳо моҳи декабр Диди дар инстаграми худаш дар ин бора гап мезанад. яъне ки анихтараш менависад. Бас ҳаст. Якчанд ҳафтаи охир ман назорат дорам ки чӣ гуна одамо мехоҳанд ки ному наследияи маро нобуд кунанд. Зидди ман гуноҳҳои бардуруғ аз тарафи шахсое мешавад ки мехоҳанд ба осонӣ даромад биёранд. Ман кардагӣ нестам ягон корҳои даҳшатнокеро ки мара ба онҳо гунahгор мекунанд. Ман барои номи худам, барои оилам ва барои ҳақ талош мекунам. Ба он нигоҳ накарда ки Диди чӣ мегӯяд дар бораи худаш, лекин зидди ӯ давом ёбанд шикоятҳо. Моҳи феврали ҳамин сол продюсер Лил Род як шикояти хеле ҳам бузург ба зидди Диди мекунад бо $30 миллион. Дар ин иск гунahгор карда мешавад Диди бо таҳдидҳои хеле ҳам дарози якчандсола. Ҳамчунин Лил мегӯяд ки ӯ видеозаписеро дорад ки дар ӯ дида мешавад чӣ гуна Диди ҷиноят мекунад ки ҳамчун ҷиноятҳои ҷинсӣ мушоҳида карда мешавад. Лил кияй? Ин шахсе ҳастае ки якчанд моҳ бо Диди зиндагӣ кардагиай ва ҳамчунин дар ҳамон яхтае буд ки Диди иҷора мегирад дар давоми якчанд ҳафта ва ӯ на танҳо Дидиро гунahгор мекунад, ҳамчунин писари ӯра ва тамоми шахсҳои дар атрофи ӯ будара. Ӯ мегӯяд ки шоҳиди бисёр ҷиноятҳои даҳшатноки Диди шидагиай, қарор гирифтагиай зери ҳаракатҳое ки бемаслиҳат шидагиай, аниқтараш қапидагиян панҷум точкаша берозигии худаш. Аз тарафи ки? Аз тарафи PDD. Баъдан ӯ ба начальники штаби Диди муроҷиат мекунад ва ӯ ҷавобаш метад ки хай ту медонӣ ку шон ҳамин хел шонай. Мо мегӯем ишон эмсира нагуфтаистем бардора ҳамин PDD. ҳамчунин ӯ мегӯяд ки шон маҷбур кардагиаша ки алоқаи ҷинсӣ кунад бо Стиви Ҷи ва ваъдаш мекунад ки агар ки ин кора бикунад ҷоизаи Грэмми мегирад. Ва акнун ӯ ҷавоб метиҳад дар ҳамун саволе ки ман медонам ки дар сари шумо то ҳамин лаҳзаи видеоро то хӯрдаиста буд. Агар ки чунин савол действительно то хӯрдаиста боша,
лайка бизанен ва ҷавобаш ҳамиае ки чӣ саволай аввалаш. Савол ки чӣ ба ин одамо дар давоми 10 солаҳо хаб бидан. Гап дар бораи оне ҳастае ки чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам, агар ки мушоҳида карда бошем, бисёр корҳоеро гуфтам ки мекардай ва ба навор мегирифтай. Яъне ки ҳамин тариқ ҳар як шахсое ки зери рафторҳои даҳшатноки ӯ қарор гирифтагиян ё ин ки дар шабнишиниҳои ӯ қарор доштанд, ӯ ба зидди ӯво чизҳое дорад ки намегузора ӯвора шикоят кунанд. Яъне ки шантажироватшон мекунад. Корҳои кардагиша сабт мекунад. Ба ғайр аз ӯ маводи мухаддиршон метад, дигар корҳоеро бо ӯ мекунанд ки ёшам сабт мекунад. Тамом ӯ хаб местанд дига. Ва ин одамои хеле ҳам машҳуре ҳастанд ки намехоҳанд чунин корҳоро нисбати худшон ва намехоҳанд ки ин хел видео ин хел чизошон дар байни мардум барояд. Кори шидаги шид меган хаб мекунанд мераванд. акай муҳаммад, акай Ҳусейн Шарипов ҳами коро чӣ дарку мерай пиштакота мемола, поҳота мемола, занг бизанен бизалай. Ист ки ин шахс хеле ҳам калон буд ки дар уҷа ҳодисаҳои хеле ҳам гуногун ва номҳои гуногун қайд шудагиянд. Аз сафедкунандаи дидӣ боша ҳамчун ба мисли пешина мегӯяд ки ин гапу корҳо ҳамаш беасосанд. Лекин ӯ мегӯяд ки далил дорад барои ҳамаи гуфтаҳош. Баъди ду хонаи дидӣ кофтукоб карда мешавад ки якеш қарор дошт дар Лос-Анҷелес ва якеш дар Майами. Дар видео дида мешавад ки чӣ гуна баъди кофтукоб писарҳои ӯро дастгирӣ мекунанд ва гуфта шудагияд ки телефонҳошонам мегиранд. Баъди кофтукоби хонаи ӯ ба CNN фиристода мешавад маҳз ҳамун видео бо латукуб дар меҳмонхона. Дар ин ҳолат чӣ хеле ки шумо медонем, пеш аз ин видео ҳам худи Дидӣ ва ҳам сафедкунандаҳои ӯ ҳама гуноҳҳое ки нисбат ба ӯ гуфтагиянд рад кардаги буданд. А баъди ин видео Дидӣ бахшиш мепурсад барои он хотире ки аллакай далил ҳаст. хеле ҳам душвор аст нигоҳ кардан ба ҳама лаҳзаҳои торики ҳаёт, лекин баъзан вақт ин лозим аст. ман дар ҳолати бад будам, хеле ҳам паст шидагӣ будам. лекин ман хидмат сафед карданӣ нестам. рафтори ман дар ӯ видео нобахшиданӣ аст. ман масъулията пурра ба дӯши худам мегирам барои ҳаракатом. ин нафратангез, мутаассифам. лекин ман ҳадаф мемонам дар пешам ки одами хуб шам ҳар рӯза. ман талаби бахшиш намекунам. ман сидқан мутаассифам. бале дар инҷа фикр мекунӣ мегӯӣ хеле ҳам пушаймон шуда дигараш. лекин онеша фикр кунем ки пеш аз ин вақте ки видеои латокубаш дастрас набуд, чӣ гуфтагӣ буд дар Инстаграм? ҳамаи гапҳо дуруғай ва назорат дора давоми якчанд ҳафта корҳоеро нисбати ӯ гуфтаистанд ки ҳамаш беасосай. имрӯз чӣ? ира лангулӣ мегуфтам, не ки наметавонам гуфта, чунки лангулӣ аида бадтарай. ич хеле ки боша набоша далилиша меёванд, мебуроя бахшиш мепурсад, не ки лангулӣ не. 20 май баъди якчанд рӯзи паҳн шудани видео як модел иқрор мешавад ки P.Diddy ба ӯ маводи мухаддир дода ӯро таҷовуз кардагиай. ин бо як кори судии дигар ба зидди ӯ мешавад. баъди якчанд рӯзи дигар бо як зани дигар шикоят мекунад бо якчанд ҳолати такроршавандаи таҷовузӣ. баъди чӣ бо як шикоят дигар пайдо мешавад. ҳамин тариқ Diddy маводи мухаддир метиҳад ва баъдан таҷовуз мекунад. оғоз карда аз шикояти кейси соли 2023 то айни замон и 12ҳам шикоятай зидди Diddy. ва ҳамчунин чӣ хеле ба мисли гуфтам эффекти домино мешавад ки як кас муроҷиат мекунад, дигарон аз пушти ӯ муроҷиат мекунанд. бо як гапи дигаре ҳастае ки қонуни нав ҷоришидагӣ дар Амрико. яъне ки пеш аз ин дар Амрико чунин қонун буд ки агар ки нисбати ягон кас таҷовуз карда шуд, агар ки ӯ одам ба балоғат расидагӣ боша, аз 18 боло боша, 3 сол агар муроҷиат накунад, баъди 3 сол дига бефоида муроҷиат кардан. ва ба наздики қонуни нави дига ҷорӣ мешавад ки 1 сола акно доранд ҳамин хел одамо то ки муроҷиат кунанд ва ҳамаи ин истифода мекунанд аз ҳамин қонун, маҳз ҳамин вақт муроҷиат мекунанд. лекин аз як тарзи дигар фикр кунӣ ки пешниҳод кардаги ин қонуна, прикин агар ки ҳамин қонун специально барои ҳамин P.Diddy пешниҳод кардаги бошанд ки ҳисоби ки бихапанша аллакай, чунки аз ҳадди бад гузарон. акнун дар ҳамин ҷа фикр мекунӣ ки аз ида бадтар кор шида наметавонад, лекин федерални агентҳо ҳозир мешаванд дар дари ӯ. яъне ки ӯро дастгир мекунанд. ба чӣ гуноҳ? ба гуноҳи оне ки тамоми корҳои ӯ
муроҷиатҳои пешина не, ба хотири оне ки тамоми корҳои ӣ ғайриқонунӣ ҳисобида мешавад. Тамоми бизнес империяш ҷиноят ҳисоб мешавад, мега прокурор. Ва номбар карда мешавад ба корҳои ку рагнагор мекунанд. Тиҷорати ҷинсӣ, кори маҷбурӣ, рабудани шахсҳо, оташ задан, порадиҳу порагирӣ ва халал расондан ба кори суд. Акнун мегзарем ба аз ҳама кори бадтариншон, шабнишинӣ, фрик офен. Дар инҷо гуфта мешавад ки P-Diddy маҷбур мекардааст духтарора то ки хеле ҳам муддати дароз алоқаи ҷинсӣ кунад бо мардҳои танфурӯш ва инора фрик оф ном мегузорад. Ҳамаи шабнишинҳо аз рӯи сценарияи пешакӣ тайёр кардаи худи P-Diddy баргузор мегашт ки дар вақти анҷом ёфтани ин корҳои бад ӯ машғул буд ба худризоӣ ва навор мегирифт. Гуфта мешавад ки чунин шабнишинҳо ба монанди фрик офен мешид ки якчанд рӯз давом мекард. А P-Diddy боша иштирокчиёра қувват медод тавассути маводи мухаддир то ки тоқат кунанд ин қадар муддат. Ҳамаи ашёҳое ки дар чунин чорабиниҳо истифода мешид мақомот дастрас мекунанд ба мисли маводи мухаддир ва зиёда аз 1000 бутилкаҳои равғани кӯдакона. ва ҳамчунин аз хонаё дарёфт мекунанд хеле ҳам миқдори зиёди яроқҳо ки тавассути ӯ таҳдид мекард шахсҳоеро ки бо ӯ розӣ нестанд. ва гуфта мешавад ки бисёри ин ҷиноятҳоша оғоз кардагии ӯ аз соли 2008 ва ҳамчун мегӯянд ки барои далил хеле ҳам видеозаписҳои зиёд доранд. соли гузашта дар вақти кофтукоб хеле ҳам таҷҳизотҳои сабткунанда дарёфт кардагиянд. А тасаввур кунед бардоро ки ин кор ҳоло чанд қадар давом мекунад ва чанд қадар корҳои даҳшати дигар дар ин бора пайдо мешавад. Ва бале бардоро ма дар ин барнома гап назадам дар бораи бисёр одамое ки дар ин кор даст доранд аз сарояндаҳо ба мисли Ҷастин Бибер дигараш. Агар ки ин видеоро хуб қабул кунед ва бихоҳен мо дар ин бораш ҳатман гап мезанем. Лекин дар дасти шумоа агар бихоҳен ва ҳамчун агар ки ин видеоро хуб дастгирӣ кунед. Агар ки ҳамхе ба ними сар тамошо кунед бигзаред бирай на лайк на коммент на ягон чи дигар. Албатта ки худша P-Diddy дор ки бикаша намекунамш. با خدا برم خدمت شما گم. баъди пресс-конференсия прокурор мега Шон Комс дар Таймс Сквер истодагӣ буд ва бо ӯ калиди Нью-Йорка доданд. Имрӯз боша назди қонун дар суди Нью-Йорк қарор дорад. Дуюм ин кор ба анҷом расидагӣ нестае. Ман талаб дорам аз ҳама шахсое ки чӣ маълумоти доранд пешниҳод кунанд. Бардоро фикрахтаи худтона дар комментария бинависен, ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. Дар болои экрани шумо силкаҳои лозима яъне ки тамошо кардани ду видеои нави охира фаромӯш накунед ва касе ки мехоҳад блогер шава марҳамат дар болои экрани шумо дар ин тарафа ба фикрам силкаи курс ки ман курс дорам метавонем бидуроен шинос шавем бо курс ва блогер шавем агар ки хоҳиш дошта бошем. рафтем. моҳи ноябри соли 2023 сароянда Кейси Вентура шикоят мекунад аз бораи моҳи ноябри соли 2023 Кейси Вентура шикоят мекунад аз моҳи ноябри соли 2023 Кейси Вентура шикоят мекунад аз болои P-Diddy ки сабаби